тамошо бино шок нигоҳ кунед. Купальники арзонтарина дар бозори Корвон ма шумода ёфтам. Марҳамат разделни. Касе дар разделни купальнико дар кораи метавонен биёен. Нархаш ина нигоҳ кунед, ана ина мудо ҳастай 20 сомон, беҳад хушрӯ 20 сомон ина марҳамат касе дар кор 20 сомон пареу дигар болопуша бо метавонен ҷудогона биёен ҳастай ҷудогона мефурӯшанд агар маҳкамак хоҳен. Марҳамат дар ҷои апаи шарифамо нигоҳ кунед купальник аз 20 сомон сар мешава. Марҳамат ино чанд пулан? 30 сомон. Ана ина мудош боша хеле бодик баринай ку 30 сомон ай сафедчам сирхшам ҳастай. Ай полоска чанд пулай? Ана ин моделиш боша бо 70 сомон. Иам разделни ай? Бечаспидаги ай? Не разделни. Ха инаям ҷудо-ҷудоя 70 сомон. Ана иям бо ҷудо-ҷудоя иш чанд пулай? 70 сомон. А купальникои маҳкам чи? Купальникои маҳкам ай 70 сомон то 500 сомонара дорем. Купальникои маҳкамак ай 70 сомон то 500 сомонара дар ҷои апаи шарифамо ҳастай. Тамошо бино марҳамат метавонен биёен. Бозори Корвон ина марҳамат ина esa 10 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Ҳамин якм дарвозаи пажарка ки дар омаден ку дасти рост мегарден дуюм қатор 300 чандум контейнере? 340 контейнер. Ҳозир нигоҳ кунед духтаро ина намудошам нишонтон метем. Купальникои маҳкамак чӣ хеле гуфтам ай 70 сомон то 500 сомонара ҳастай. Мана марҳамат биёен духтар омадан наметонен рақамошон ҳаст. Нависен шона бо кати хичон ҳам суҳбат шавем. Модел беҳадам бисёрай буркиниам доре на? Шапчика доро. Буркиниёям ҳастай купальникои ваяк маҳкам. Хулоса мана каддо меша мегирен нархои беҳтарин дар ҷои апаи шарифам мо 342 контейнерда ина марҳамат рақамошонам ҳаст дар рӯи экран чизе нафаҳмиден ина ира бинен чихе маҳкамакай шапчикаям дора катиш. Марҳамат барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунед ина ина мурчам ҳастай диден духтаро. Интихоб дар ҳақиқат ҳам хеле ва хеле зиёда ина спортивнишам ҳаст. Хулоса чанд модел дора. Дар ёдтон бошад духтарако ҷои апаи шарифамора мо навор гирифта будем. Бисёр ёда маъқул шуда буд борошон. Ира бинен охои чихе пинюарчикои фасон доран. Пинюар, пижама чизе ки дар курайтона нархошо нархои беҳтаринай. Ҳамёе ки ҳозир нишон додасиян ҳамаш 50 сомони ая. 50 сомон ира бинен чихе хушрӯчаян. Ваяй ласои оригинал ҳастай, гипюр ҳастай. Хулоса ҳамаш ина боракои необычный фасон кадомша мегирен 50 сомон ҳамаш қиматӣ будан. Марҳамат бори гуанҷо касе дар кора нависен духтарако ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Ҳамин якм дарвозаи пажарка ки дар омаден ку дасти рост мегарден дуюм қатор 342 контейнер ҷои апаи шарифамо духтаро иҷода бисёр ай буракои фасон бисёр доранд. Ина 50 сомонашон буд ба иҷода бо 80 сомон 100 сомон ҳар хела доранд. Як буракак биненда хушрӯ ира бинен борошона. Мана марҳамат ино аҷоиб сабука кане ино 80 сомон 80 сомон 100 сомон. Тамошо бино ина бисёриё лас меган ваян ино оригиналоян салқинакая махсус барои инами рӯзои гармияй духтарако. Марҳамат метавонен биёен аз наздик тамошо карда харидорӣ кунед. ира бинен необычный хеле боро ҳар ҷода неста ина духтаро метавонен ина биёен оригиналоро аз ҷои апаи шарифамо ба ҳазур тамошо карда харидорӣ кунед. Интихобшон хеле ва хеле зиёдай. ира бинен двойкашам ҳастай яъне моделакоям ҳастай. Хулас интихоб хеле зиёд. Марҳамат бо ина иша бинен моделҳои нав фасон эйқаи мулоимай ласош. Мана марҳамат ира бинен иша ишта фасон борошон иша ишта фасон. Мана беҳтарин моделҳо бо нархи дастрас. Духтаро мехоҳен дар шароити хона хитон загар снимать кунен безарара бо нархи дастрас ҳамин якта мегирен. Тамошо бино хеле мерасатона нигоҳ кунен апаи шарифамо боз ҳаманам хел ваёи чӣ ном дорами белоснежкои оригинала боз ҳам овардагиай якташ хеле мебарад духтаро поча дар руда бе аллергия бе чай зурайк. ҳозир ман шумо да ина дидена нишон метем ҳозир дошам нишон метем ку чӣ мешава и дош буд ҳозир яка послиша бо нишон метем. А и чи ай пилинг полни чиркуркамара мебарад. А и тамошо бино диден пилингам дора апаи шарифамо ами чанд қабати пусти ами руай дастай тап тоза мекунада чистка мекуна худаш. Мана ҳаму чирку чаканаву гуфти гапо ами рӯи одама як цвет мекуна хулоса ами чи вайёра тоза мекуна. Диден иш чи ай
комплектша иш пенкаша. ин пенкашая бади пилинг бо пенкаш ҳастай мана марҳамат барои тоза кардани рӯ ин рӯра сухой намекунад Не, и бо айбулош маска дорад. Ткани бо маска доштай дидена тамошобин марҳамат ина дар кортон боша апай шариф ҳамуда нависен оригиналоша бо нархи дастрас пайдо мекунен бозори корвон ира диден ами чистка кати аллакай диден чиха тоза шид пилингу мисол вай кадана пенка кардан чиха тоза шид тоз ба фикр маска мекад бо айда сафед мешид хоҳен тамошобино ина барои вай барои загар гирифтан белоснежка гирен хоҳен ина ами набори вая бигирен пенкаву пилингу маскара ваям зурай хулоса баъд нархошон чӣ хелай нархшон 130 сомона ина боз ҳам инами 130 сомон чанда чиз дора сета чиз дора комплектш 90 тонн дидена тамошобино сета дора маска дора пилинг дора баъд вай дора пенка дора ки чанд бор шумо да чӣ хеле мебара хулоса суроғарози мефаҳмонам бозори корвон тарафи пажарка якум дарвозаи пажарка ки дуромаден дасти рост мегарден дуюм қатора то охира биёен дукони рақами 50 ҷои апай шарифамо гӯен марҳамат рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунен ина шугариншон ина тамошобино дидена хитон ай наздики худашам хуб маълум майбойна маълумаем хелам наворда диден чихе сафед мекуна марҳамат безарар беҳад хушрӯвай загаротон чанд сомай 75 буд ҳозир 50 ҳама аксаш да диден 75 сомон буд ҳозир 50 сомон кардагиян мана марҳамат ҳами якта мегирен даст рӯ по куҷоида дар кора мисол истифода мебарен хеле зурай охе качестваш беҳтаринай марҳамат духтаро рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунен бо анайхе вай доштиян ана диден барои сафед кардана и чанд сомай ё айси сомона то 200 сомонаш ҳаст энахе спрейои сафедкунак ҳастай айси сомона то 200 сомонара ҳастай аз ина метонен ки дархост кунен доставкатон мекунанд тамошобино ина марҳамат шугарингои оригинал каседа дар корай гарантияш катяя апай шарифамода нависен ина борои навинкашон бо омадай ҳозир шумода нишон ира бинед ва ира моментал натоза мекунада қаосон иқа хушрӯ эффект ча бинен духтаро мана марҳамат нархаш чанд сомайра нархш ё 130 сомон ҳастай 180 сомон полни набор ай 10 сомона сар мешавад ай 10 сомона сар мешавад шугарингошон то 150 сомонара тамошобино набор ира биненухи як бурагози аз наздик нишонтием зур будайнекема дар ҳақиқат ҳам ами як такати полни мисол дастша тоза кардаг диден духтарако марҳамат ина диден эффектча ина духтаро маълумаи худаш метавонен апай шарифамода нависен шумода чанд сомаиш дар кораи доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи пажарка якум дарвозаи пажарка ки дуромаден духтаро дасти рост мегарден дуюм қатора то охира биёен контейнери рақами 50 даян тамоми намуди намҷа косметика дар кораи парфюмерия дар кор спрей хулас чизе ки мебинен оригиналай борошон нархҳои хубай бора хичон мебиёранд нархошон зури духтаро марҳамат муроҷиат кунен ана духтарако дар иҷа боша медонен шумодама чӣ нишон метиҳем танальникое ки дар ами тобистон махсус духтарако мекованд ина офтоб да одама месӯзона на мисол мерава ҳам хистое ки чихе сафеди хушрӯ будай ҳамаи рақамош ҳаста мана марҳамат 4 рақам дора духтаро нигоҳ кунен аҷоиб и ҳам барои пӯсти сухой ҳастай ҳам барои вая 12 намуд одамода мешавад 12 намуд вайда ҳастай пӯсти комбинированӣ сухой жирни хуласина марҳамат и блёскаш по желанию гуфтига похоҳен блескшам харидорӣ мекунен хайлайтрай метонен гирен сухой хайлайтрай хоҳен ина фиксатрош ҳастай чихе хушрӯ кард аҷоиба мана марҳамат я борак биненда ина хитон бинен духтарако чӣ хелай мана марҳамат рӯдая манам хе хушрӯ мешина ё чанд план таналко
полни ай 30 сомона сар мешавад, то 300 сомона ҳаст. таналкои оригинал ай 30 сомон сар мешам, 30 сомонашам зури бадай духтаро то 300 сома, ай 30 сомон то 300 сомонара таналка меёбен дар ҷои апаи шарифамо. Духтаро суроғара мефаҳмонам, иҷода бор беҳад бисёр айди задарат мегирен, духӣ мегирен, таналка мегирен, нами хулас ҳар он чизе ки мегирен ку нархошон дастрас ай, бори хичонай беҳад хушрӯай охира бинен. бозори Корвон тарафи пажарка даян, мана марҳамат биёен, якум дарвозаи пажарка ки ворид гаштен духтаро, марҳамат дасти рост мегарден, дуюм қатор мебиёен, панҷум контейнер, ам дуюм қатора то охира биёен панҷум контейнер, ина марҳамат панҷум контейнер да сумкаям доран, нигоҳ кунен, калоне ҳастай ки ҷошон ҳамаи чи ҳастай. духтаро лазурдеёро оригиналошай 10 сомон ина лазурде касе мепурсид, бисёр чизи дар Корея духтаро, махсус дар нами тобистон, марҳамат чанд зап хуш ҳастай 10 сомон ина марҳамат иша ишда хушрӯай борошон, иша ишда хушрӯ гел, бальзам, шампун, чизе ки дар Корея солнцезащитный, ина ё чиян? Зубной паста, чанд намуд профессионали зубной пастои хеле зурӯя, якам хеле доштиян. Хулоса марҳамат ина нохуно нависеншон дар ва как доставкатон кунанд, ё ки биёен аз наздик боракошона тамошо кунен. Ира бинед, сумчкотон клачутон чандай? Ай 20 сомони намино ҳама 20 сомони. Чхенас ва ина ваёшон диден хушрӯа духтаро. аз продажаи кашлёко духтаро нигоҳ кунед, кашлёкои фасон 20 сомон. Марҳамат ина касе дар Корей ҷои апаи шарифа мо биёен, чанд намуд кашлёкои хушрӯ доранд, 20 сомона. Марҳамат беҳад хушрӯай. бозори Корвон марҳамат биёен духтаро, тарафи пажарка якум дарвоза, ҳамин якум дарвозаи пажарка ки ворид гаштен духтаро, дасти рост мегарден, дуюм қатора то охирша биёен, панҷум контейнер ҷои апаи шарифа мо ҳай. Ина дидена кашлёкои фасона, дидена 70-80 сома, ҳамаш 20 сомон шудагай. Интихоб зиёдай духтаро, марҳамат доставка хоҳен, доставкаам доранд. Ана ино ҳа, инҷода ино 50 сом, 70 сом шудай. Хушрӯ. И тараф ҳамаш 20 сомон, ана тарафаш 30 сомон. Хулоса мана интихоб хеле зиёд. Айнаи сумкотон чанд сомиян? 30 сум, 40 сум то 70 сум. Ва дидена 30-40 то 70 дае чхе зур.